Салому алайкум дӯстон. Бисёриҳо дар бораи ҳуҷҷати ронандагии тоҷикиро чӣ тавр бояд ба ҳуҷҷати ронандагии русӣ иваз намуд суолҳо карда будам. Дар ин бора ман як бор навор карда будам чӣ хел бояд иваз кард ва фикр мекунам ки аввалин шуда худам ман ҳуҷҷати ронандагиро бе ягон мушкилӣ гӯем аз тоҷикӣ ба русӣ гардондам, яъне правои тоҷикиро правои русӣ кардам, фақат категорияи Б. барои ин пеш аз ҳама чиро дар назар гирифт? Якум дараҷа он чизро дар назар гирифт ки шумо набояд ки депортатсия ё запрет дошта бошед, депорту запрет надошта бошед. Пас аз он ҳуҷҷатҳои шумо кадом ҳуҷҷатҳо лозим меоянд? Якум перевод паспорта, дуюм переводи ҳам ҳуҷҷатҳои ронандагитон, баъд госпошина, регистратсиятон, баъд як медсправка. Дар ҷое ки шумо регистратсия шудагиед, ҳамонҷо гаӣ дорад, гаӣ меравед, мепурсед ва ҷои ҳамон экзамени дорад, меравед месупоред. Ду экзамен месупоред, экзамени теория ва экзамени вожденӣ мегӯянд, ҳамон ронандагӣ дар шаҳр. Ягон ҷои мушкилӣ надорад. Ҳамин теория ки шумо гузаштед, дигар ҳама дарҳо кушода мешаванд. Як чанд бародарона чӣ гуфта мегузарам, маслиҳат дода мегузарам. Вақте ки шумо вожденӣ мегузаред, аввалин шуда насупоред, ба ҳаяҷон нағалтед, камтар ором шавед. Мумкин ягон 5-6 нафара баъди 5-6 нафар шумо супоред, сари чавонбарак шинед ва шумо медонед чӣ кор кунед. Беҳтару хубтараш ҳамон вақте ки аз шумо пеш бачаҳое ки мисол месупоранд, аз қафои ҳамоно як мошина заказ кунед, аз қафои ҳамоно рафтан гиред, шумо кадом манёврҳо мекунанд, кадом корҳоро анҷом медиҳанд, ҳамна аҳамият метиҳед, аллакай азёд мешавад. Худи ман ду бор чунин рафтам, сеюм бор худам навбати худам расид, бе ягон мушкилӣ ман супоридам. Унҷа як чизро ногуфта намонад, вақте ки ҳамин чоҳанбарак, яъне ҳамон рули мошинро ба чап мекунед, ба рост мекунед, фарқ надорад, каму беш ки ҳам ки кардед, шумо бояд ки чӣ кунед, ҳамон поворотникро як гирон кунед. Аз ҳамаи мо ба ҳамин поворотник мисол иштибоҳ мекардем, зеро ки аксариятамон намегиронем, ба як чиз нимчиз намегиронем. Ҳатто ки қафо меравем, кадом тарафе ки рула мегардонед, аваринка не, чӣ хел ки тоҷикҳо мегӯянд, аваринка не, фақат чиро кардан дар кор. Ҳамон мисол қафо рафта истодед, рула рост карда, қафо карда истодед, шумо бояд ки поворотники тарафи ростро гиронед. Ногуфта намонад, ҳамин рула ки хоҳ пеш ҳай мекунед, хоҳ қафо ҳай мекунед, рула кадом тарафе ки кунед, бояд поворотника шумо гирон кунед. Унҷа камтарак мушкилии мумкин дар чӣ бошад? Унҷа чӣ саволҳо шуданаш мумкин, чӣ ҳолатҳо шуданаш мумкин ва аз шумо чиро талаб карданашон мумкин аст? Якум параллельная парковка, яке ҳам парковка мекунед, параллелни худато мумкин ки фаҳмед, параллельная парковка мешавад. Ё мисол стоянка 90 градусов. Шумо меред, як ҷое меёвед, 90 градусов ки шуд, 90 ина хеле ҳисоб мешавад, 90 градусов бояд ки стоянка кунед. Ё ки разворот с прилегающей стороны, яъне як ҷои танг ва меред, бояд ки топ хӯред. Яъне ҳамун меред, қафокати медароед, қафокати ҳамун дар ҷоя медароеду, топ мехӯреду, ба қафо гашта мегардед, меравед. Ҳамин терминошро азёд кунед, хубтару беҳтар аст ва ҳар як терминаш як ваи хос, як теорияи хос барои худаш дорад. ҳамун терминология, мисол агар нафаҳмед, агар шумо зери ин комменти худро нависед ки мисол прилегающая сторона чӣ маъни дорад, мисол ё ки узкая дорога чӣ маъни дорад, параллельная парковка чӣ маъни дорад, бо ман ина бо як тавсия дода мегузарам ё ягон силкая ба шумо равон мекунам ки дар он ҷо ҳамаша муфассалтар гуфта гузаштааст. Ногуфта намонад, ҳамин ки шумо ки теория супордед, ҳамаи дарҳо қариб барои шумо кушода мешавад ва шумо дар муддати 180 рӯз бояд ки ҳуҷҷати ронандагии худро бигиред ва барои шумо 8 маротиба шонс дода мешавад ки то ки шумо супоред. Бо ягон суолҳо шавад, агар худо хоҳад зери ин навор нависта карда монед, ман кӯшиш мекунам ки ба суолҳои шумо ҷавоб диҳам ва худо насиб карда бошад аз рӯзи душанбе ба саволҳои ҳуқуқии шумо дар пахши мустақим дигар ба саволҳои ҳуқуқӣ ман ҷавоб доданро сар мекунам. боқӣ дар амони худо бошед. худо ҳифзатон кунад.